аллакай қонунҳо ва тағйиротҳои нав ворид шудестаю касе симкартаҳоша аз сари нав рафта ба қайд намегирад через приложение мешавад. бале мешавад. Салом тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. бо диққат то охирша гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳед донистанд запрети шумо аз Россия кушода шудагӣ ҳаст ё ки маҳкамаи ҳолям, номери WhatsApp меброяд бинависонед, проверкаи запрет мекунам. мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди ба имзо расонидани як қонуни дигар дар Федератсияи Русия барои нафарҳое ки шаҳрвандии Русия доранд. Президенти Федератсияи Русия қонунеро ба имзо расонид, ки дигар метавонанд аз сари нав бо ягон гуноҳҳои кӯчак шаҳрвандиро бекор намоянд, аз ҷумла дар ҳолати содир намудани ягон ҷинояте. яъне ки президенти Федератсияи Русия як мақсад қонунеро ба имзо расонид, ки чӣ хеле медонед вақтҳои охир барои бекор кардани шаҳрвандии Русия аллакай қонунҳо ва тағйиротҳои нав ворид шудестаю сахттар шудестаю ҳамин назорат тафтишоту дигар чизое ки баъдан дар ҳолати мақсад қоидавайронкуниҳо паспорти российскиро дарҳол метавонанд бо ин сабабҳо аннулировать бикунанд. яъне ки ин сабабҳо чӣ мебошад? ба имзо расонидани қонуне ки мо қайд карда гуфтем, ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия мисол зиндагонӣ мекунад, кору фаъолият мекунад, дар ҳолати содир намудани ягон ҷинояте метавонанд шаҳрвандиша бекор бикунанд. пештар вақтҳо бигирем агар ин гуна набудак, дар ҳолати содир кардани ҷиноятҳо ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо паспорт аннулировать намекарданд, вале айни ҳол аз ҷониби президент ин қонун ба имзо расид ва ҳар касе ки ҷиноят содир мекунад дарҳол дар ҳолати якум аввалин дараҷа паспортша аннулировать мекунанд. яъне ки ҳам мақсад ба ҷавобгарӣ кашида мешавад, мисол адои ҷазо мекунад ва ҳам болои ин паспортша бекор мекунанд. ин буд информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафаре ки дар Федератсияи Русия хоҳем соҳиби трудовой договор бошен ё ки регистратсия кунен бо дили пир, нами одаме ки номераш меброяд зангаш бизанен, қатиш суҳбат кунен. агар 100% ки бовараш карден маҳқултон шид кору борош, метавонен ҳуҷҷатгузориётона дар ҳамин одам бикунен, қатиш ҳатман суҳбат кунен. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон, баъди 10 сентябр чӣ мешавад? камтар маълумот битен ака. баъди моҳи сентябр, яъне ки дар 10 сентябр ду тағйироту иловаҳое. аввалаш ки укази президенти Русия барои беҳуҷҷатҳо буд, ӯ муҳлаташ ба охир мераса ва касое ки кору боршона ҳал накардану документ накардан депорткунишон сар мешавад. ва инчунин бо дуюмин дараҷа ин мебошад ки касе симкартаҳоша аз сари нав рафта ба қайд намегирад, то ҳамун муддата симкартаҳошона хомӯш мекунанд. абдулло нависонда: салому алайкум брат, созӣ патент айбайн мерава, илтимос ҷавоб медодӣ ака. илтимос дар бораи аз байн рафтани патент не, мутаассифона хеле гап нест ва ягон қарорам нест дар ин бора. салимов ҷамшед нависонда: салому алайкум акаи Сормон, агар даташ штрафа 1 сол бошад чӣ хел мешавад? даташ штраф бошад, яъне барои депорт бигиред, ягон мушкилӣ намешавад. дар 1 сол зиёда аз даташ штраф кишид, баъд номи шумо дар чорни списка меғалтад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум, ака ман инвалидам, гурӯҳи якум, 3 фарзанд дорам, писарам 18 сола шуд, маро нигоҳубин мекунад. як писарам 4 сола, духтарам 16 сола аст. метавонам писарамро аз хизмат озод карда, занам кор мекунад, ҷавоб диҳед, раҳмати калон. агар писартонам кору фаъолият кунам, мисол пешбарандаи рӯзгор бошад, бале метавонад ки хача сардори оила ба қайд бигирад дар ҳолати қувваи корӣ надоштани шумо. аъзам нависонда: салом ака, шаҳри Санкт Петербургдам, регистратсия через приложение мешавад? бале мешавад. як муддате меравад, мисол баъдои моҳои октябр ин чиз официалӣ мешавад ки бо тариқи госуслуг дигар худсарона метавонед шумо регистратсия бикунед. баъдан ҳакимов нависонда: ассалому алайкум ака, ин номерои барои санҷидан патент мондаед, сетин нест. бародари азиз, ҳамин одамое ки мо мегем шумо чӣ савол доред, чӣ мушкилӣ доред, бинависонед, вақту соати корӣ дорам. вақти соати коришон ки шавад, ҳатман дар омада ҷавобтон мегардонанд, суҳбат мекунед. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сормон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? аз моҳи октябр сар мешавад ва то охири моҳи ноябр давом мекунад. тоҳиров нависонда: салом акаи Сормон,
мегуфтем ки дар бораи хизмати ҳарбӣ меган тағйирот шуда, камтар мефаҳмонем, меган зиёд шуда, рост бошад. ягон тағйирот ва иловаҳо дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ шидагӣ нест. хеле ки пештар буд ҳамун хеле ҳозирам. хоб бародари азиз, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саволотон боша бинависонед дар комментария. Худованд хоҳа барномаи дигар ҷавоб мегардонем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад.